шаҳри Душанбе ситораи дигари ҷудо, собиқ варзишгари ҷопонӣ Онноро низ дар оғӯши худ гирифт. Онно Сиёхе яке аз маъруфтарин варзишгарони вазни 73 килограмм маҳсуб мешавад. Собиқ варзишгари маъруфи ҷопонӣ ҳамчун меҳмони фахрӣ дар Гранд-слами Душанбе ҳузур хоҳад пайдо намуд. Онно қаҳрамони дукаратаи бозиҳои олимпӣ, қаҳрамони ҳафткаратаи ҷаҳон, барандаи ҷоми ҷаҳон, барандаи нишони тиллои бозиҳои осиёӣ ва ҷоизадори чемпионати Осиё ва ғолиби як қатор мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ мебошад. Сиёхе Онно ба корномаи варзишии худ хотима бахшида феълан ба кори мураббигӣ машғул аст, аммо дар рақобатҳои вазни 73 килограмм яке аз ҷудокорони беҳамто дар таърихи ин риштаи варзиши олимпӣ ба ҳисоб меравад. ҳамакнун Теди Ринер ва Сиёхе Онно бо ҳузури худ Гранд-слами Душанберо ҷилои дигар хоҳанд бахшид.